ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, зинда бошен. Дӯстон, видеои имрӯза хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд ки аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ва то охир тамошо кунед ки ба моро чӣ равон карданд. Агар дар шуморо ки хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания дошта бошед, марҳамат метавонед дар ватсап мо муроҷиат кунед. Мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ватсап мо дар рӯи экран. аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш дар канал подписатсия кунед. ягон рӯзи аз ҳамин канали ма ягон хонаи арзон ё ин ки мошини арзон мехаред, дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед. ба шумо аз кадом шаҳру ноҳияҳо хона ё замин дар кор боша, ҳатман дар комментар нависед. мо иншоалло ки пешкаш мекунем. ба ҳаматон дӯстон, тамошои бафарғат, дастгирии моро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешаи мост. лайкҳоро бизанед, подписатсияро фаромӯш накунед. шербачаҳо мегзарем ба видеои имрӯза рафтем. дӯстони азиз ва подписчикони канали арзон TJK, мегузарем ба якумин эълони имрӯза. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ ҳастай қарор дорад дар ноҳияи Нуробод, ҷамоати деҳоти Ҳакимӣ ва кӯчаи Лайёрон гуфтагиай. хулоса хона дӯстони азиз деэтажа ҳастай 8 дар хона ва дар 16 сотиқ замин сохта шудааст. марҳамат касоне ки бародари азиз хонахар бошед аз ноҳияи Нуробод бо нархи арзон, сарошна, документҳош ҳамаш 100% ҳастанд. нархи хонара 410 000 сомониш мегӯяд. дӯстони азиз, гуфтагие ки дар наздикии хона мактабу, магазину, больницаву амихелитсо ҳастай. нархи 410 000 сомонӣ боз арзон мешавад. дар рақами рӯи экран 908 44 73 66 қадим метавонед занг бизанед. Салому алейкум бародари аҳли ислом. Ина ҳавли пеши хона. Ина 8 дар хона, 4 та дак, 4 та боло. Дар хонаву калидор бания обод барои зиндагӣ. Хоб ина агароти пушти хона. Онаву ду биное ки мебинед мақсад бо оғилхона. ай пушти оғилхона бо чанд қадрига заминаи охир то боло рафтагӣ, чормағз, тут бо ина нав дарахт гузарондагиам. инаи хона 8 дӯстони азиз, дуюмин эълони мо замин ҳастай бо нархи арзон. замини фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, тарафи Чорбоғ, ҷамоати Симиганҷ, деҳаи Гули Сурхта қарор дорад. масоҳати замин 8 сотиқ заминай оби свет гуфтагия ки мушкилӣ нестай, ҳуҷҷатош қарор дорад. нархи замина 90 000 сомониш мегӯяд. дӯстони азиз, боз арзон мешавад. аз номи сомонаи мо арзон TJK салом расонед. иншоалло ки боз арзон мешавад. рақамҳо барои тамос +7 904 612 12 01 ватсап дорад. тариқи ватсап ҳатман дар тамос бароед. дӯстони азиз, марҳамат, хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб. хулоса адресҳоро бо диққат гӯш кунед. дӯстони азиз, дар шаҳри Кӯлоб пеши дарвозада мебошад. ҳозир бисмиллоҳ карда медорем ба даруни хона. гирду атрофи хона маҳкам дарвозаи нав часпондагӣ. хулоса ремонтҳош бениҳоят хубанд. ремонтҳои замонавӣ, заминаш полни кафелчиндагӣ ҳастай. хулоса 10 дар хона мебошад. 10 дар хона ва дар 6 сотиқ замин сохта шудааст. ина марҳамат, нашоди обаш мушкилӣ надорад. соҳиби хона ҳамин хел қайд кардагай мушкилӣ надорад. дӯстони азиз, хулоса бо диққат гӯш кунед. мактабу, магазину, больницаву садик дар наздикиш ҳастай ва кухняву баняву ошхона ҳамаи чиз дорад. 8 дар хона, 10 дар хона дӯстон ва 6 сотиқ заминай. хона дорои 4 та кондитсионер дорад. нархаш 820 000 сомониш мегӯяд. дӯстони азиз, 820 000 сомониш мегӯяд. боз камтарак савдо мешавад. марҳамат касоне ки хонахар бошед аз шаҳри Кӯлоб, инаи подвалша бародари азиз, инаи подвалша кадоме ки хонахар бошед, нархаш 820 000 сомонӣ дар рақамҳои охираш 50 50 ватсап дорад.
охириш 82 рақамҳои дастиҷанд. метавонед занг бизанед ва маълумоти аниқтарашон аз худи соҳибашон пурсон шавед. ва дӯстони азиз, агар шумо чунин хонаҳои фурӯшӣ дошта бошед, ҳатман дар WhatsApp мо партоед. иншоалло ки реклама карда дар муддати кӯтоҳ фурӯхта медиҳем. дар 3-4 канал, дар 3-4 YouTube рекламаш мекунем. дар Instagram-у Telegram бо нархи арзон сорошна, яъне ки дар як рӯз ду рӯзда иншоалло ки мефурӯшем ша. рақамҳои WhatsApp мо 911 32 43 44. инами рақамҳои WhatsApp мо ҳастанд. дар WhatsApp видеоша қатъӣ ё ки маълумотош ё ки суратош партоед, дар муддати кӯтоҳ фурӯхта медиҳем. дӯстон, лайкҳоро бизанед, ҳатман дар канали Арзон TJK подписатсия кунед. дӯстони азиз, дигари эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастек, қарор дорад дар ноҳияи Вахш, яъне ки дар савхози Вахш гуфтагиай. 4 дар хона, масоҳати заминаш бениҳоят калон, гирду атрофаш маҳкам, обу свет ҳам гуфтагиай ки дорад, дарвоза часпондагӣ ҳастай. 4 дар хона ва 10 сотиқ заминаи. нархи хонаро дӯстони азиз 330 000 сомониш мега. боз хонаро гуфтагия биё аз пеш бибин, иншоалло ки савдо мешавад. рақамҳо барои тамос 009 99 86 42 қадим. метавонед ба ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед. дӯстони азиз, дигари эълони мо хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Ховалинг, пеши яъне ки сохтумончиён гуфтагиай. хона бо семиблок қади бардоштагӣ ҳастай, айни ҳол коробка мебошад. дорои 3 дар хона ва 6 сотиқ замин мебошад. нархи хонаро 160 000 сомониш мега. дӯстони азиз, боз камтарак савдо дорад гуфтагиай. рақамҳо барои тамос 918 80 78 78 қадим. метавонед занг бизанед. дӯстони азиз, касоне ки аз ноҳияи Варзоб хона дархост кардагӣ буд, ина марҳамат бо нархи арзон мебошад. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Варзоб дар тарафҳои Лучоб дар мебошад. хоб д дар хона масоҳати заминаш 4 сотиқ заминай.
нархша 210,000 сомониш мега. Дӯстони азиз, дар рақамҳоро экранда 30 01 38 51 қадим метавонед занг бизанед ва маълумоти муфассалтарашонро аз худашон дастрас кунед. лайкҳоро хотири меҳнатои мо бизанед, ҳатман дар канали Арзон TJK подписатсия кунед. дӯстони азиз, дигари эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастек. қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Фирдавсӣ маҳаллаи Гулбута. дорои 4 дархона ҳастай. хона айни ҳол коробка мебошад ва масоҳати заминаш 3 сотиқ заминай. дар 3 сотиқ замин сохта шудагиай. нархша 230,000 сомониш меояд. дӯстони азиз, камтараки дигар савдо дорад. рақамҳо барои тамос 200 60 60 26 қадим метавонед ба ҳамин рақамҳо занг бизанед. дӯстони азиз, дигари эълони мо боз як то дигар ҳастаи хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Варазоб дар тарафҳои Лучобна мебошад. 6 дархона ва 6 сотиқ замин. дар 6 сотиқ замин сохтагиай. нархша 220,000 сомониш мега. дар наздикияш масҷид ҳастай. хулоса гирду атрофаш маҳкам, нашоди обу светиш ҳечи гуфтагӣ нестай. касоне ки хонахар бошед, дар рақамҳоро экранда метавонед муроҷиат кунед. дӯстони азиз, охирон эълон ҳастай дар навори имрӯза. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар яъне ки ҷалолиддини балхии пешина, Кавхозобод буд номи пешинаш, ҳозира Ҷалолиддини балхӣ мебошад. дорои 3 дархона ҳастай ва масоҳати заминаш 6 сотиқ заминай. гуфтагие ки аз район 5 километр дур мебошад. нархша 430,000 сомониш мега. метавонед боз хона аз пеш бибинед. иншоалло ки савдо мешавад. рақамҳо барои тамос 30 01 02 70 қадим метавонед занг бизанед. дӯстони азиз, навори мо ба анҷом расид. ҳазор раҳмат барои дастгиридон. боқӣ сарбаланду хонаобод бошед. худованд нигоҳбонатон бошад.